Салом алейкум бародар азиз, хуш омадед ба канали ман Ибн Сино. Марҳамат кард бирои подписатсия кунед. як мо ки духтуре ҳама вақт кори мо духтане ё китобат кардане дар хизмати муҳоҷироем. Дар ки ҷое ки ҳастед, агар ягон ҷода меғалтед, ягон ҷароҳат мегиред, метавонед ба ман муроҷиат кунед. Иншоалло дастгиритон мекунем. Москва, Московская область. Москва, Московская область. Додарак ки шумо мебинед, ин додарак дастройка кор мекардем. Дастройка кор мекардай, короче, айболо, короче, панел меғалтад, бари гардан месанад, мебранд, короче. Где-то як 20 сантиметр мебранд бари гардана. ва ҳама вақт ман ба шумо муроҷиат мекунам ки бародаро кӯшиш кунед ба ҳамин хатогиҳо роҳ надиҳед ва кӯшиш кунед ки агар дидем ки ҷароҳат калон бошад ё ки майдарам бошад, калон бошад, фарқе надорад. диде ки мақсад ба пултон ба больницаҳои калоне ки намерасад, муроҷиат кунед. Иншоалло ман худам дастгиритон мекунам. Умуман ки барои ки шаҳри Москва чешон қиматай, услугаҳошон қиматай, вале ман кӯшиш мекунам хизмати шуморо бирасонам. Вале илтимос бидоред канали ютуби манро дастгирӣ кунед ва канали тиктокам дастгирӣ кунед. Иншоалло миннатдорам ҳама шумо. ва ҳамин додаракҳои ёш кӯшиш кунед шуморам ки додаракҳои ёш ки вақте шаҳри Москва меояд, дигар шаҳрҳо меояд, илтимос кӯшиш кунед ба ин хатогиҳо роҳ надиҳед. Вақте дидед ки ҷароҳатон калон ай, мақсад албатта ба духтури хирург муроҷиат кунед. ё ки ман дидед ки ягон беморӣ вазнин дорӣ, сразу ба духтур муроҷиат кун. агар сари қап яъне ҳар як бемория гирифта метавонед, вақте ки ҳад гузашт, дигар оҷи гирифта намешавад. ин додарака инҷа бари гарданаш мақсад мо духтем. Иншоалло ки баъди 13-14 рӯз мо кӯкоро меканем, мегирем. Иншоалло ки ҳамон ҷароҳате ки мисол даридагӣ буд, ҳама рӯзи соз мешавад. ва як борга мегӯям бародарои азиз ки агар ба ҳамин хел бемориҳо шумо ё ки ба бемории вазнин ё ки шумо ягон ҷо меғалтед, ягон ҷотон медарад, илтимос муроҷиат кунед, дастгиритон мекунам. ман як борга мегӯям бародаро, шумо масъалаи пул мол фикр накунед. бисёрашон мақсад масъалаи пула жилет мекунад, баъд ҳад мегзарад. илтимос ба ин хатогиҳо роҳ надиҳед, чунки баъд пагору хутун пушаймон мешавед. чӣ гуфтани додарак? Чӣ гуфтани? Хайр, ту биям яккара дастгирӣ кунед. Иншоалло инам бари рӯи марам духтад. Иншоалло ягон корбортон ши занг шиданед ҳам мекунем. номерои ман 915 398 3268. дар WhatsApp фақат занг занед, саволои худтонро равон кунед, тамом. ва иншоалло барои подписчикои худам, барои YouTube, барои TikTok як фикри хуб дорум. Иншоалло рӯзои наздик видеоро меборем. ақади бачаҳо видео мекунем, мепартоем. ва канали YouTube дастгирӣ кунед. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад. оянда ман худам хуб дастгиритон мекунам. Иншоалло ҳама одамое ки конкурсбозӣ мекунанд, ку ҳама одамо да ман иншоалло ман дастгиритон мекунам, ба шумо дам мегиред. ман ёрдаматон мекунам ки хеле ёрдама ягон кос карагӣ нест. барои 5000 одам ман хидмат конкретно мерасонам ки шумо дам мегиред. аллои меҳрубон нигаҳбонтон бошад. ман блогер нестам, просто хеле видеоро карда парсанд накор ки хай ҷамъ рӯзи вақте ки пир мешавад тамошо мекунед, хеле дам мегиред. худо нигаҳбонтон бошад. саломат бошед.